Ассалом духтараку созаи назен саломати хубаи боз ҳам аксияи беҳтарин дар як нуқтаи савдо. Нигоҳ кунед, байни 6-ум 7-ум дарвозаи подвал тарафи Тиллобозор ҳозир ворид мегардем. Аз наздик ма шумода нишон метам. Дар ин нуқтаи савдо аз 50 сомон сар мешавад нархошон. Марҳамат, ина каседа дар корай биёен. Ина диден байни 6-ум 7-ум дарвоза подвалаш назди лесница дан диден намо як магазинай рӯбарӯи магазини Умеда мешава. ҳозир ворид мегардем. Аз дохил ма шумода нишон метам ки чӣ доранд. Хулоса акция рафтестай дар тамоми шӯбаву кожинкаву болопӯшу ҳама чӣ шонда. Аллакай одамора бинед харидестиян. Хулоса дӯстони азиз, ина якм дараш аз ин тараф бошад, дуюм дараш дутта даромадгоҳ дора. Марҳамат, ира бинем бизуркавкаҳои фасон овардагиян, либосои хушрӯ доранд. Хулас бо биёен аз наздик бинен. Ҳамашда акция рафтестай духтаро. Чӣ хеле гуфтум нархошон аз 50 сомон сар мешава. Баъд бо ҳаста иҷада 100 сомон 200 сомон хулас ҳар хелай ина двойкачаҳои туркию ҳамаи чӣ доранд. ҳамашда ҳозир акция рафтестай. Тамошобинони азиз, ман рақамошона мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар метавонед муроҷиат кунед. Нигоҳ кунед чӣ хел костюмҳои ҷинси фасон ҳамаи чӣ доранд. охи бинен анаи шӯбачаҳода ҳозир акция рафтестай духтаро арзони арзон кардагиян. ина марҳамат, ҷавози духтари ма омада ки телефона бигирам. Ман монтажма ба ҳамин тамом мекунам. Ва духтаро акция рафтестай. нигоҳ кунед шӯбачаҳои фасона 280 сомон кардагиян. хушругира як борак бинен 280 сомон. ҳози дига цветошам аст. Ман шумода нишон метиҳам. марҳамат, каседа дар кор боша нависен, рақамашон аст дар рӯи экран. дарава как доставкатон мекунанд. иша бинен охи бу чӣ хел фасонай беҳад хушрӯян. ино 500 сомон буданд. ҳозир акцияда 280 сомон шудагай. бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза даян. тамошобино подвал назди лесница дана як магазин рӯбарӯи нижни билё рӯбарӯи магазини Умеда. тамошобино ба осонӣ меёбеншона. инаи сиёҳ шай бинен чӣ хел хушрӯчай. мана бисёриҳо мепурсанд необычниям хел шӯбача ягон чизи акция. марама дар ҳамин нуқтаи савдода ҳозир ҳама чӣ арзон шудагай. мана 280 сомон. омада натонед нависен, доставкатон мекунанд. грандиозная акция рафтестай. тамошобинони азиз, аз акция қафо намонед. нигоҳ кунед инами курткачаҳои 350 сомона 180 сомон шудагай. хушругиша бинен охи ҳам қабосифатае ки марамад ина каседа дар корай 180 сомон. омада натонен нависен, доставкатон мекунанд. бозори Корвон иҷа и моделша бинем бу чӣ хел хушрӯ 180 сомон. тамошобино марҳамат, иҷада модел бисёр рай. бо биёен аз наздик хитон бинен. ҳамин магазин ҳамаи чизош акция шудагай бо нархҳои дастрас. бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал. тамошобино назди лесница дай рӯбарӯи магазини Умеда. баъд нигоҳ кунед ана иноям беҳад хушрӯ. инами курткачаҳо бинен. инора 150 сомон бо кардаган. ина блестящи курткачаҳои фасон даятон боша ҳами 300 сомон 280 сомон буд. ҳозир ина акция кардаган 150 сомон. беҳад фасончаан. капюшондорш ҳам астай, бе капюшонш ҳам астай. моделакҳои хушрӯ. омада наметонен, рақамашон ҳаст духтаро. нависен, нигоҳ кунед магазина охи чӣ хел калонай. ҳамаи чӣ доранд. ҳозир ҳаминода ҳамашда аксияи грандиозный рафтестай. успед кунен. то ҳол ихели акция набуд. тамошобино успед кунен. хушругии палитора диден 300 сомон. акция шудагай 300 сомон. ҳам қа хушрӯча ира бинен охи дига цветошам астай. марҳамат, каседа дар корай. ина палитои 500 сомона 300 сомон шудагай. биёен харидорӣ кунен. бозори Корвон ина инамуча бинен чӣ хел фасон. бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал назди лесница дан. тамошобино рӯбарӯи магазини Умеда ба осонӣ меёбеншона. баъд медонен инаи модела инам 300 сомонашай. ана ҳозир буд 230 сомонашам астай. ҳозир нишонтон метам як бор бинен. ина ира бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. диден палиточаи фасон ҳеҷ намешавад. диден нархаш 230 сомонай. ай бо дига цветошам ҳаст духтаро. марҳамат, каседа дар корай. беҳтарин вариантора бо нархи дастрас метонен омада аз ҳамин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. ина нигоҳ куненда ҳамаи ҳаминода ҳозир акция рафтестай. ина и моделоро чанди каден? ина бинен чӣ хел хушрӯан. ина боло будагиёш 230 сомон. иёш 450 сомон. ана ино чанд сом? ана ино 400 сомон. аваиш чи хушрӯа дар ҳақиқат ҳам 400
نه 230 سومون 230 сомон. Диден чихе гусарски чихе фасон духтаро марҳамат омада аз наздик як бор агар нами нуқтаи савдоро хабар гирен ҳама чишон да аксия рафтестай успет кунен ина бу нархи дастрас метонен харидорӣ кунен. Ана кожаи боло чанд смай необычни хушрӯ ина духтаро 350 сомон бинен чихе фасончанд кожаи хушрӯай ай пеш омаден мебинен маҳқултон мешава. Ау кунҷ будагиш чи 200 сомон. Диден фасониша рас продажаи беҳтарин духтаро биёен ва духтаро як кожинкаи фасонтон ёфтам нигоҳ кунен аксия рафтаистай 200 сомон бовар мекунен ҳозима цветоша бо нишонтон метем маҳқултон мешава ҳамқа аксияи зур марамат биёен нигоҳ кунен даи цветоша сери цвет дора бо сафед дора беҳад хушрӯанина сафедша бубинен нархшон 200 сомон ягон ҷода ин нарх неста ина 450 сомона кожинка 200 сомон шудагиаи духтаро биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-7 дарвоза падвал рӯ ба рӯи нами магазини Умеда тамошобино марамат назди лесница даян ба осонӣ меёбен шона диден рӯ ба рӯи наи нижни билё рӯ ба рӯи нами лесница ба осонӣ шумо ин нуқтаи савдора пайдо мекунен ҳама чи да аксия рафтестай духтаро нигоҳ кунен на танҳо кожинка балки пиҷакошона як борак биненда чихе пиҷакои фасон доранд чанд смея пиҷакотон пиҷако 280 сомон ина 280 сомон духтаро пиҷакора фасониша диден ҳамаи ҳамино давози аксия рафтестай ина биёен аз наздик бинен хитон пӯшен леки омада натонен нависен доставкатон мекунанд боварӣ дорум нархошон маҳқултон мешава. Трендови куртои фасони инстаграм тамошобинон марҳамат ино копиалюксои туркии якнимазораи нигоҳ кунен охи чихе хушрӯ аксия рафтестай 500 мефурӯхтанд ҳози аксияда 380 сомона 380 сомон дига цветошам аст нишонтон метам маҳқултон меша нигоҳ кунен сиёҳуш ҳастай духтаро талха баргш ҳастай ина коричневиш аст муқа хушрӯчаан ки аяму якнимазораку бовар мекунед фарқ намекуна на материалаш на фасонуш биёен аз наздик бо бинен касе омада наметонанд нависен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-7 дарвоза падвал назди лесница дан рӯ ба рӯи магазини Умеда тамошобино ба осонӣ пайдошон мекунен нигоҳ кунен хеле курткачаҳо ҳастай ҷада ана хеле курткачаҳо ҳастай двойкачаҳо ҳастай нигоҳ кунен курта свитер ини хеле кожинкачаҳо ҳамаи ҳамида ҳози аксия рафтестай биёен метонен ки бо нархи дастрас харидорӣ кунен аксияра бераҳмш гуфти гапо тамошобинон нигоҳ кунен кожинкачаҳои фасони хушрӯра 180 сомон кардагианд диден 450-500 мефурӯхтанд ина ҳозир 150 сомон кардагианд нигоҳ кунен и цветш аст бо сиёҳш аст сиёҳша бинен чихе боияй чихе фасонай бовар мекунен беҳтарин нарх додаистиянд успет кунен биёен аз наздик пӯшен бинен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд 180 сомон баъд медонен анаи безрукавкаҳои боӣ як борак бинен ира чихе хушрӯвай ҳамқа қимат будан ино ҳозира чанд каден 150 ва тамошобино диден беҳтарин 150 сомон як бор хушрӯгира бинен ин мехша бинен хитша бинен фасонша бинен духтаро маҳқултон меша 150 сомонда ягон ҷода анамира намеёбен 350 сомона безрукавкаяй ҳози 150 сомон шудагиай бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-7 дарвозара падвалаш назди магазини Умеда дайру барои магазини Умеда назди лесница ба осонӣ пайдошон мекунен духтаро не ки агар омада наметонен бинависен рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависеншона доставкатон мекунанд иҷода аксия бисёр чизо дарафтестай ина успет кунен биненда аксияошон беҳад хушрӯвай арзонай муҳим нархошон таваҷҷӯҳ кунен тамошобинон нигоҳ кунен беҳтарин двойкаҳои туркиро арзон кардагианд 350 сомона двойко ҳозир 180 сомон шудагианд нигоҳ куненда чихе хушрӯвай марҳамат ина каседа дар корай бора светкош катияй ҳамаи ҳамина 180 сомон кардагианд ина ангуркои 350 сомона духтаро 280 сомона 350 сомона ҳамаш ҳозир 180 сомон шудагиай ин нуқтаи савдо беҳад арзон кардагиай бороша ҳатман биёен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд духтаро нигоҳ
нигоҳ кунед нохӯи чихе хушрӯй намедонам бисёр россиянот тамошо мекунанд ина Россия рафтеста бошед беҳтарин варианта ягон ҷода ин нарх намеёвен турецки тозаи 350 сомона 180 сомон штегай моделора диден ай ҳар якташ бо чантаи расветкай ҳозир ин намудошам нишонтон метам я бор ин намудоша бинен нохӯи чихе хушрӯй ҳаминоям ҳамаш 180 сомон ин нарх барости дар ягон ҷо нестай бо биёен бозора бигарден бинен муқоиса кунен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал назди лестница даян рӯ ба рӯи магазини Умеда духтаро нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино 180 сомон штегай двойкачода гап нест двойкои бои двойкои фасони Туркияи духтаро бурд мекунен ҳатман биёен грандиозная акция тамоша бино бовар кунен и хеле нарх ягон ҷода нестай нигоҳ кунен кардигани туркира 90 сомон кардагиян ина диден ягон ҷода инам кардигани фасона ки туркӣ боша ки 90 сомон боша ин ҳамин нуқтаи савдо биёен бовар кунен расветкош беҳтаринай нархашку тамоман арзон ина 90 сомон якта мегирен чанқа мепӯшен духтаро бовар кунен беҳтаринай бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6-ум 7-ум дарвозара подвалш назди лестница даян рӯ ба рӯи магазини Умеда тамошобинон расветкоша бинен охи чихе хушрӯчаян кардигано беҳтарин стандарт вязкашон сахтака ки хушрӯ ҳеҷ намештагӣ мана нархку нархи аҷоибот арзон 90 сомон баъд медонен тамошобино як борак назар куненда иҷада кожинкачои фасон доранд кожинкотон ай чанд сум сар мешава ай 350 сомон як бор бинен охи 100 сомон сар мешава диде то 520 сомон кожинка дар ин нуқтаи савдо аз ҳами 200 сомон сар мешавад то 550 сомон эка кожаи оригинал ҳастай иҷада ина ин намуд кожаи хушрӯ ҳастай хулас модел беҳад бисёрай плашо ҳастай ина биёен ҳамаи ҳаминора бо нархҳои дастрас шумода пешниҳод мекунанд ина дарозо ҳастай қисми болора нигоҳ кунен кӯтоҳошам ҳастаян калтоҳошам бисёр мепурсанд калтоҳ ай чанд сум сар меша калтора ина ай 200 сомон сар меша калтачаора бинен чихе хушрӯ ҳамаш ай 200 то 250 будай диден чихе нақс тамоша бинони азиз бурд мекунен ина биёен моделакои хушрӯ ки дар кортон боша ин ҳамин нуқтаи савдо биёен аз наздик як бор борошона тамошо куненда интихоба як бор бинен чихе интихоби васеъ доранд мана ҳамаи ҳаминода ҳозир акция рафтистай ҳамаша арзон кардагиян ана духтаро мехостагӣ акциятон рафта истодай марҳамат биёен нигоҳ кунен ин ҳамин кардиганои фасон диден чанд сума буда ётон астай чанд сум буда 600 сомон мефурӯхтанд ҳозир бошад акция рафтестай 280 сомон хеле нарх ягон ҷода нестай ина марҳамат и бофча бинен чихе хушрӯ ина чанд намудаш ҳастай 280 сомон айнаи беглчам аст беглош 180 сомон шанелора бинен чихе хушрӯ хулас аксияи грандиозне рафтестай биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал назди лестница даян рӯ ба рӯи магазини Умеда биненда инамҷо киртои фасон чизе ки мебинен боло пӯш кирта ҳамаи ҳамида акция рафтистай ҳамаша арзон кардагиян хубтар ин ки аз наздик биёен бовар кунен нархошон беҳтарин нархай дар ин нуқтаи савдо аз 70 сомон сар мешавад нарх аз 50 сомон аз 50 сомон сар мешавад нигоҳ кунен ина диден чихе хушрӯчанд 50 сомон беҳтарин аксиё рафтестай ҳатман омада аз наздик борошона тамошо кунен боварӣ дорам ки маъқултон мешава ҳам нархошон ҳам сифати молошон